Занак, зани Гургали қар кадай рафтай, фаҳмидӣ? Шӯхӣ накор. О, бешӯхӣ, чӣ ҷой шӯхӣ, 2 ҳафта шид. Не-е. Баъд чӣ хела? Кӣ? Гургалит. Не, оле ози хела состарак шида. Рӯзои аввал қариб девона мешидай хирсандира. Хақа гапи набдай ку. Ҳамсояи рӯпарӯ мардак. Амриддин. Дар реанимация хова. Вазнина мардак. Ҳами Амриддин ҳамсоя? Ана ҳами Амриддини ҳамсоя. Чӣ хел ами дина бегонӣ ма рӯбарӯ дидем, вохӯрдем, хел дар бараш як духтари хушрӯй, қомат баланди саб сафед буд, якҷоя будам. Баъди дидани худу заншам дидастш.